тамошобинони азиз, мехоҳед ки имрӯз дар бораи яке аз мавзӯъҳои аҷиб ва мистикӣ суҳбат кунем. Не албатта мо дар бораи призракҳо суҳбат кардани нестем. Мо барои шумо беҳтар аз ин чизҳоро тайёр кардаем. Это рисунок ключика. оё шумо ягон бор фикр кардаед ки динозаврҳо то замони мо зиндагӣ карда омадаанд? бале, динозаврҳо дар ҳақиқатан даҳшатовар ва боварнакарданист. аммо барои баъзе одамҳо муяссар гардид ки инро ба навор гиранд. лекин қобилияти манташкунонӣ ҳам вуҷуд дорад ки одамро дар ҳайрат мемонад. хулоса бовар кардан ё накардан ин ҳамаш аз шумо вобастагӣ дорад. ва мо бошем ба шумо ҳозир 5 видеое ки дар он динозаврҳоро ба навор гирифтаанд нишон хоҳем дод. бо мо бошед ва рафтем. сеюми июли соли 2017 дар шаҳри Ванкувери, Канада, тӯфони шадиде омад ва дар наздикии соҳили он ҷо ҳаво чунон бадвоҳимае буд ки гирду атрофи он ҷоро торикӣ фаро гирифта буд. ва яке аз шаҳрвандони он ҷо дар ҳамон лаҳза видеоеро ба навор гирифт. худатон бинед ки он чиро дар он ҷо дид. чизи дидаи вай ба птеродактил монанд буд. видеои навбатӣ бошад соли 2016 аз тарафи шаҳрванди Канада дар шабакаи интернетӣ пахш карда шудааст. агар шумо фикр кунед ки дар ин давлат ягон воқеаи ғайриоддӣ рух намедиҳад, хато мекунед. як суратгири маҳаллӣ дар даруни ҷангал дар вақти сайру гашт назараш ба як ҷой афтид ва хост як аксе гирад. аммо иштибоҳона навореро гирифтааст ва ба навор бо диққат нигаред. ба навор нигоҳ карда бешубҳа метавонем гуфт ки ин велоцираптор аст. аз ҳама бадхашмтарин тиранозавр рекс. ба навор нигоҳ карда бе ягон шубҳа метавонем гуфт ки ин ягон хел монтаж нест. одамон фикр мекарданд ки дар ҳақиқатан динозаврҳо мурдаанд, лекин ҳамаи ин фикрҳоро ин навор иваз карда метавонад. агар динозаврҳо зинда бошанд, пас онҳо ҳатман фарзанд низ доранд. ин мард дар вақти ба кор рафтан дар роҳ чизи аҷоиберо мебинад. агар ин бачаҳои онҳо набошад, пас инҳо чӣ ҳастанд? фикрҳои худро дар коммент нависед. динозавр тирекс. ва ин видео бошад 13 сонияро дар бар мегирад ва бо сифати на он қадар хуб ба навор гирифта шудааст. вале чизи ғайриоддие ҳаст дар он ҷо. баъди чанд сония сари худро хоҳад бардошт ва шумо хоҳед шинохт ки ин кӣ аст. бале, ин тиренозаври машҳур. лекин аҷоибаш дар он аст ки ин монанди видеои бесифати 3D модел мебошад. чизи ҳайратовари дигар дар он аст ки динозаврҳо ҳайвони шикорчӣ хунхӯр мебошанд, вале дар ин ҷо алаф хӯрда истодаанд. аҷоиб! ё ин ки динозавр вегетарианист шудааст. ин на он қадар чизи даҳшатовар. даҳшатовараш дар он аст ки вақти тиренозавр сарашро бардоштанд, видео қатъ мегардад ва мо албатта намехоҳем ки бо оператор чизе шуда бошад. ҳамин хел не? дӯстон, шумо чӣ фикру ақида доред дар бораи ҳамин хел роликҳо? фикру ақидаи худро дар коммент нависед ва лайкро фаромӯш накунед ва ҳатман ба канал обуна шавед, зеро ки мо барои шумо заҳмат мекашем. дастгирии шумо ин пешравии мост. дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон.